Сечор диде инаи рӯз ма инаи хеле устройство харидам как раз барои MacBook Pro, то есть MacBook Pro, MacBook Air не тона ҳам флеш, ҳам микрофлеш, ҳам USB и плюс HDMI кабели бо плюс Type-C ра ба худаш пайваст кана и маълумотро гирифта иҷа дар дурuni компютери шумо пардохт намояд, то есть дар компютери шумо баандоза чӣ хел зуд мешавад дар компютери шумо баандоза хубтар мешавад. Кредит iPhone ман мехоҳам кредит бигирам. Гӯш кӯ як ман пул надорам не ки ман iPhone мехоҳам чикор кардан дар кора кредит бигир опа кредит гирифтам шумо чӣ фикр доред вообще-то кредит гирифтан чӣ хеле медонед чӣ хел кредит гирифтан дар кора агарам бидонед фоидаи кредита диден ё ки чӣ хеле фоидааш ё ки шумо да фоида мебиёрад кредит. имрӯз дар бораи кредитҳо гап мезанем да барои чӣ мина барое ки производителое ки калонан пеш аз ҳама во чизои калонан наметавонанд кредит барои чӣ боша ҳама iPhone мехоҳад. яхело меган понта яхело меган ки хта нағз ҳис мекунӣ фикр мекунӣ ки ҳамин хта нағз ҳис мекунӣ эмоцияи нағз метиҳад шумода ва аз ҳамин сабаб фикр мекунем ки бисёр одамо iPhone кредит мегиранд. барои чӣ кредит мегиранд? барое ки определённый суммашон то ин рӯза то он рӯза намераса ё ки яхело фикр мекунанд ки мо iPhone бигирам мада арзонтар меғалта ва метавонам ки ҳар моҳ гирам спорам да лекин бовар кунед ҳар моҳ вақте ки оповещение шумода мебияд мегӯянд ки ҳар моҳа сума споридан дар курай ҳам настроениятон мегарда ҳам дар мағзи майнаи сар як устройство ҳастае ки як қувваи дофамин меган ҳамун дофамин дар ҳолате ки нагрузка дар тори сартон шуд яъне оповещение омад ҳамун дофамин гум мешавад ва бовар кунед эмоция ки шумо ба телефон iPhone истифода мебаред ва фикр мекунед ки ира вақте ки ман харидам ман худма нағз ҳис мекунам ин максимум як ҳафтае баъд як ҳафта ҳамн чӣ хеле биде ҳамун хеле гап сари ҳозир намера ки оё кредит гирифтан стоитае гирифтан нестоитае ин гап нест. просто ман ҳайронам ки одамое ки сум надоранд ва пул надоранд барои чӣ iPhone мехаранд сабабаш чӣ боша ҳафтангинаи шумое ки шумо вақте ки қувваша пакаштон надоре шумо да чӣ дар кора вообще-то ҳамин iPhone кредит гирифтан вақте ки определённый сумма надоре. шумо медонед ки барои пардохт кардани кредитон шумо чанд қа бояд заҳмат кашед, чанд қа нерви чит кунед, чанд қа дига фикраша кунед, чанд қа дига расход кунед. ин ҳамаи вақтае и ҳамаи вақт пулае и пула да сарф кардани як тана хеле пластмассак бозичаак ки ном дора iPhone. комментария ки барои чӣ ман бисёриҳо iPhone мегиранд ё ки шумо барои чӣ iPhone гирифтем доб меяд не ихе нестай. шумо метавонед ки дар 2100-2000 сомонда беҳтарин телефони сиёҳ мегиред ки ҳамун функсияе ки шумо истифода мебаред дар ҳамира мутоҷа ҳастае. и ман боварии комил дорам ки ҳама функсияе ки iPhone дорад ҳеҷ қадар душанбе хай ҳастае кам истифода намебара. мо шумо чӣ кор мекунем? WhatsApp, Telegram, имо, Instagram браузерро медроем и камераро истифода мебарем. панҷ чизе ҳастае ки основное ки дар ҳамин дар телефони Xiaomi, дар Samsung, дар Huawei, дар дигар моделҳошам ҳастае. лекин именно Xiaomi вақте ки ту определённый сум надорӣ ва сум та ҷамъ кардан наметавонӣ телефон iPhone мехарӣ чӣ хел мехарӣ та ҳамин iPhone ҳамин савол дар хитон як бор ба хитон ҷавоб диҳед оё стоитае или не стоитае. тем более бо кредит гирифтан и кредита бояд мо шумо бояд ҳар течение як моҳ бояд оплачивать кунем ки мо шумо бояд дар ҳақиқат пеш аз гирифтани кредит бояд фикр кунем ки оё ҳамин расходҳое ки мо дар iPhone мегирем ё хай рафту шумо кредит гирифтем. масалан ту корот масалан запис кардани ягон хел видео контентҳоа ё ки ту блогерӣ ё ки ту намедонам ягон дигар кор мекунӣ ё ки ягон спортсмени ягон устройствоятра дар кора ки бицепс трипсоятра бақувват кунӣ ё ки ту боксёри мехоҳӣ техника дар ҳамун соҳаи худ дар як чизеро гирӣ ки тура фоида бирасона фикр мекунем ки 10000 бор хубтарае. ман гуфтаним ки саршавии гап да ман гуфтаним ки ман кредит и рассрочка дар давлатҳои хориҷа дар мафҳуми ҳамин гап туғри мебияд ва тақсимбандӣ мекунанд то определённый
моаи шумо оплата мекунед, неким шумо зиёд намеспоред. Кредит чия? Кредит яъне определённый фоиз мондагӣ беғарзи товар ва ҳамура тақсимбандӣ карда шумо мехаред. Неким фикр мекунем ки ҳардаш дар бисёр давлатҳо, бисёр мамлакатҳо яхела ҳеҷ фарқ намекунад. Дар бораи гарантини талон чек ҷумҳурии Тоҷикистон то муддати 14 рӯза дар ин бора шумо метавонед ки қонун дар бораи ҳуқуқи истеъмолкунандара хонед. Дар ҳуҷҷата бо бисёр маълумотҳои муайян карда шудааст ки то 14 рӯза ҳуқуқи баргардонидани товар дорад ва баргардонидани товар дар асоси претензияи муайян мешавад. Вале претензия муайян набошад, фикр мекунем ки дар компромиссҳои фурӯшанда, продавец шумо мувофиқат мекунем ва метавонем ки возврат кунем. Вале гап саре меравад ки мутаассифона, бадбахтона ё ки мутаассифона бигем, бадбахтона нест. Пока что мо нав дар сфераи техника ва истифодабарии техника рафта истодаем ва дар ҳамин ҳолат мо истифодабарии оддии телефона намедонанд. ва ҳамин сабаб фикр мекунанд ки вақте ва ё гирифтан ай магазин телефона тамом дига ин гарантия дора. Ма телефона 28 соат дар кунуш, грубо говоря, заряднонака мемонам, заряд гирифтан мегира, и проблемаи гарантияшай. Ма телефона мешканам, проблемаи гарантияшай. Ма телефонам вдруг экранаш сух ай кор монд, як кидаторро шиштам, и проблемаи гарантияй. Зарядиш тез мемора, ай ҳамсоям дер мемора, и значит гарантия. Бисёр нуқсое ки ҳастай, пеш аз ҳама истифодабарии телефонда то муддати 15 рӯза аниқ мешавад. То 15 рӯз ки гузашт уже дальнейшие проблема ягон хелхел пайдо шуд, бидонед ки 80-75% виноват истеҳсолкунанда бошад. Шуморо бозам метавонад ки айрӯи анализ кардан, айрӯи вақте ки шумо телефона возврат мебиёред, ягон проблема, ягон нуқс дора ва пешниҳод мекунед, албатта дар сервис бурда мешавад. Шумо ду вариант доред, ё ки мебаред продавецда, ё ки сервисда. Вале дар Тоҷикистон у компаниҳое ки сервис доранд, прямо мебаред сервис ва пешниҳод мекунед ҳамин телефони гирифтагии шуморо. Сервис ҳуқуқ дорад то 45 рӯза телефони шуморо барои таъмир кардан бигирад. Бо як бор дига мегӯям, то 45 рӯза айрӯи қонунгузорӣ ҳуқуқи гирифтан ва соз кардани уро доранд. Вале шумо метавонед то 15 рӯз, 20 рӯз, максимум 25 рӯз тестар кортон буд кунед. Ва плюс истеъмолкунанда ҳуқуқ дорад то ҳамин муддати муайяна аз мағозае ки аз уҷа телефон мехара ё ки мобайл, ягон таҷҳизот, битоваи техника мехара, ягон устройствоеро бигира ки то ҳам муддати соз кардана истифода бара. Ва аз ҳамин сабаб фикр мекунем ки барои пурра муайян намудани сабаби проблема диагностика аниқ мекунем ва дар асоси ҳамон коғаз телефонтон ё таъмир карда мешавад, ё ки иваз карда мешавад, ё ки пули шумо баргардонида мешавад. Се вариантай ки шумо метавонед истифода баред. Ина мехебад ҷурӯи азиз, маленький обзорчик буд дар бораи гарантия, кредит на айфон ва ина мехеб чизо. Бисёри бад накардам, барое ки бисёри бадам тоже ба фикри ман барои шумо дар кор нест. Тона изо накашида, вообще шарм накарда, нехе тап дорои нависоне, подписаться не надо пока что, и колокольчик нажимать тоже, по-моему, не надо. Просто заходите и там напишите свои мнения, что у вас за мнение, как вы думаете насчет гарантия и насчет сервиса, насчет обслуживания в городе Душанбе. И плюс расскажите про то, что почему многие люди хотят понтоваться на айфонах. Як ҷон ташаккур, огромное спасибо, до встречи.